салому дуруди бепоён ба бинандаи азиз ва арҷманди мо. дар мавриди онҳое ки ба Корея меоянд, ман мехоҳам ба онҳо чанд маслиҳати муфид аз дидгоҳи ман албатта ва аз таҷрибае ки аз сари худам гузарондаам ва гузаронда истодаам диҳам. Якум маслиҳати ман: онҳое ки ба Корея меоянд бояд бо рӯи қонунӣ оянд. яъне ин чӣ маъно дорад? Бо рӯи қонунӣ омадан ҳамин аст ки бо визаи корӣ ба ин ҷо меоянд ё ин ки аз он ҷо бо ҳар визае омада дар ин ҷо метавонанд статуси визаашонро иваз кунанд ба визаи корӣ. агар визаи корӣ дошта бошанд, бо рӯи қонунӣ омадагӣ бошанд, маънояш ҳамин аст ки аз ҳар гуна рейтҳо ва ҳар гуна аблағаҳо дар эмин мемонанд ва бидуни тарсу ҳарос кору фаъолият мекунанд. ва агар бо рӯи ғайриқонунӣ омада бошанд ва дар ин ҷо ғайриқонунӣ кору фаъолият кунанд, метавонад бо роҳи аблаға аз ҷониби кормандони муҳоҷират ё ки полиси муҳоҷират боздошт ва ба кишвар депорт карда шавад. дар ин сурат тамоми он хароҷоте ки кардааст ва маблағи ҳангуфте ки сарф кардааст ва ба Корея омадааст, дар ин сурат месӯзад. маслиҳати дуюми ман ба онҳое ки ба Корея меоянд он аст ки ҳатман забони корейсиро омӯзанд. на ба он сурате ки ба таври ҳирфаӣ ҳадди ақал як 300-400 калима ҳифз кунанд ва каме ҳам бошад ҳарф зада тавонанд ва фаҳмида тавонанд. яъне фикри худро баён карда тавонанд. яъне дар ин ҷо кор бо забони корейсӣ аст, харид бо забони корейсӣ аст, рафтуомад, муошират, муомила, телефон, тамоми чизе ки дар Корея мегузарад, чӣ кор бошад, чӣ мусоҳиба бошад, чӣ муколама бошад, ҳамаш бо забони корейсӣ аст. онҳое ки мегӯянд ки бо забони англисӣ, ин албатта дурӯғ аст. фақат дар аэропортҳои калон ва дар баъзе супермаркетҳое ки дар маркази Суэл ва дигар шаҳрҳои калон ҷойгир ҳастанд ва он фурӯшандаҳое ки аз хориҷ омада ҳастанд дар ин ҷо кор мекунанд, бо онҳо метавон ҳарф зад. аммо дар аксарият 99% ҷойҳои ҷамъиятии Корея бо забони англисӣ ҳарф намезананд. умуман бо забони ғайри корейсӣ ҳарф намезананд. яъне бо забони корейсӣ танҳо ҳарф мезананд. ва аз ин рӯ надонистани забони корейсӣ, пайдо накардани кор ва ё ин ки дучори фиребу сӯистифода аз ҷониби дигар нафарон шудан аз эҳтимол дур нест. ба ҳамин хотир қабл аз омадан то тайёр шудани виза метавонанд масалан 1 моҳ аст, 2 моҳ аст, забони корейсиро то андоза то қудрат расидан аз худ кунанд, баъдан биёянд. маслиҳати сеюми ман он аст ки дар ин ҷо таомҳо ба таомҳои ки дар Тоҷикистон аст бо таомҳои худи мо миллии мо мутобиқ нестанд. таомҳо бемазза ҳастанд, бенамак ҳастанд, инҳо аз намак истифода намекунанд ва тез ҳастанд. ва баъзе таомҳои онҳоро умуман хӯрдан ғайриимкон аст ва гӯштҳое ки дар ин ҷо ҳаст, гӯштҳои ҳалол нестанд ва аз хук бештар истифода мебаранд, гӯшти хук. ва як чизи аз ҳама муҳим барои мо тоҷиконон аст ки нон аст. дар ин ҷо нонро умуман намебинед. яъне мардуми корейс дар ин ҷо нон истеъмол намекунанд ва ба ҷои нон биринҷи ҷӯшондаи сафед истеъмол мекунанд. ин паҳлӯашро ҳам бояд ба инобат гиранд. инҳо ба инобат бояд гиранд ки вақте ба Корея меоянд, онҳо ба корҳои вазнин ва душвор рӯбарӯ мешаванд. яъне ба онҳо корҳои сабук ва осон намедиҳанд. каме дар кам аст ки ба корҳои сабук ҷалб карда мешаванд ва албатта онҳое ҳастанд ки 2 сол 3 сол дар ин ҷо кор кардаанд ва корҳои сабукро дар охир пайдо кардаанд ва ба онҳо корҳоеро медиҳанд ки худи корейсо онҳоро анҷом намедиҳанд. бардоштани борҳои вазнин, корҳое ки 14 соат 12 соат идома пайдо мекунанд. ин буд маслиҳатҳои банда ба он нафароне ки ба Корея меоянд. дигар наворҳои моро метавонед дар канали мо тамошо кунед ва ман наворҳоро силкаашонро дар шарҳи навор ва дар коммент мегузорам
ва агар суол ё ин ки ягон фикру назар дошта бошед, ҳатман дар коммент бедуни таъхир дар шумо нависед. Падру то наворҳои оянда.